салом алейкум ҳамватанони азиз, умедворам хуб ҳастед. чанд рӯз ки меша дар шабакаҳои иҷтимоӣ нестам. дӯстони азиз, ман кор кардесам 4 ҳамватан ба ихтиёри хушон мехоҳам ба ватан барбагарданд ба моддаи 307. якташ ном фамилияшро намегирем. соли таваллудши 2000 насиб боша рӯзои душанбе сешанбе аризаш дастиомада мешавад. моҳи сентябр ба ватан бармегардем. одамое ки дастгирӣ мекардем именно группа бисёр экстремистора и назарияи террористои запрещено дар ҷумҳурияти исломӣ дар Российской Федератсия. ман 503 ариза навиштагӣ роҳӣ карда ҳастам. бояд шумо айрӯи аму ба дӯстон як қағози дигар да менавистем, подписатонро мемондед, ма дар роҳӣ мекардем. ман ждан дорам. 107 нафар да ташаккур зиёд ки имрӯз ман надидестам дар шабакаҳои экстремисту террористу ранги аввал мебаромаден, гап мезаден, комментария менавистен, дастгиришон мекарден. и курнамакҳои группа бисёри экстремистора и назарияи террористои запрещенора именно иқболи даюса. ташаккур зиёд. дӯст пеши бар мекунам. фарзандони модаратон мегӯм, ба ватантон барбагардед. падари миллат мебахшадтон. баъди 3 соат пас дар пеши падару модаратон мешавед. ман гарантитон медам. ман худам аэропорт меом, ба нону намак пешвостон мегирам. ба ҳар як сухан ҷавоб мегӯм. ман интизори аризаи шумо ҳастам. биёед имрӯз як ҷоя шида ватанмона пеш мебарем, обод мекунем барои ояндаи ҷавонора. чӣ хеле ки падари мову шумо мерос намонданд, мо азоб кашидем. мо бояд номард нашем. биёен ягон чи фарзандонмонда мерос бимонем. биёен круглый стол бишинем. номерои телеграмма дар рӯи экран 24 соат.